Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. Ба номи Худои бахшандаи меҳрубон. Ҳамди беҳад мар Худои пок ро, он ки ҷон бахшид мушти хок ро, он ки дар одам дамид ӯ рӯҳ ро, дод аз тӯфон наҷот ӯ Нӯҳ ро, он ки фармон кард қаҳраш бод ро, то сазое дод қавми Од ро, он ки лутфи хеш ро изҳор кард, бар халилаш нор ро гулзор кард. Он Худованде ки ҳангоми саҳар кард қавми Лут ро зеру забар. Асрори Худо лоиқи ҳар бесару по нест, ҳар бесару по лоиқи асрори Худо нест. Як ҷаҳон ташаккур ки вақти қимати хешро дареғ надошта моро гӯш кардед. Агар навори кардаи мо барои шумо писанд омада бошад, пас тугмачаи дӯст доштанро пахш намоед ва дар канали мо обуна шавед. Худо ҳофиз, дӯстони азизу меҳрубони мо.